ассалому алайкум дӯстони азиз, запои азиз, ховарони азиз, хуш омадед ба канали ман, меҳмонони нави канали ман. Азор раҳмат ки шумо бо мо ҳастед. Кам тарак видеои наврӯзия дӯстони азиз, фақат кӯдакҳоро видео кардагӣ мепартом. Тамошо кунем, бисёр неста кам таракакай. Занҳои тоҷик, бонувони тоҷик хостанд имсоли наврӯзиро ҷашн қайд кунанд. Хеле намахел дар як кафе дӯстони азиз наврӯзӣ кардем. Хеле наврӯзӣ беҳад хушрӯ, ҳамада маъқул шид. Хеле як шиштан ғаниматай мегӯянд. Ба ин бона ҳамаи занҳои тоҷик ҷамъ шиданд дӯстони азиз. Ҳар ҷо омадан наврӯзӣ карданд, беҳад хушрӯ. Ҳар ҷои бод гузашт, дар ҷо музика хушрӯ рафтеса. Хеле ман музикаро куштам овозша. То ки авторски наёяд дӯстони азиз, кам таракай на. Дар инҷо бошад як табақ нон кардагием дӯстони азиз. Хеле кам таракка иҷа видео шидагия. Имрӯз фақат видеоам дастархона се маракача. Якта наврӯзӣ, якта дигаш кам тарак нон, бо якта дигаш дерраждени Фирдавсай. Оддӣ кардагӣ дӯстони азиз. Хеле намахел дар инҷа боша Фирдавс чакка хӯрдеса. Чаккаро намак карда ба нон мехӯрад дӯстони азиз, ё ба самбуса ба чема нағз мебинам. Ҳамин чаккаро беҳад нағз мебинам, ё ки қурут. Намахел дар инҷа шита хӯрдеса. Кам тарак дар видео мара мега видео накӯ. Ман видеош кардам камтар. Хеле дар айни видеои ман хӯрдеса буд. Намахел хеле дӯстони азиз. Давлатҷон боша дар оҷа дар планшет шидагиай. Хеле кам видео, чӣ хеле гуфтам, бисёр неста, дур дароз нест, кам таракай, фақат марака. И хонаштам кам тарак ҷосоз кардагием, яке ҷо нашид уҷа мешинам. Хеле дар инҷа боша шӯрбо, оши якдончагӣ. Оша дар дача кардагиам дӯстони азиз овардагӣ. Ака ма успед накам, ҳар ҷо парак ма видео кардагиам. Чӣ хела кайси меҳмон омада висусу дига успед созам накам ма видео кунам. Хеле намахел дӯстони азиз, то охири видео касе ки бо мо ҳаст, азор раҳмат. Ками лайк беҳад камай. Просмотрон беҳад кам шидагиянд. Хеле чӣ намекунам. Ёдоварӣ меистанд просто дами, агар каналомон маҳкам ки нашава. Хеле инҷа шӯрбо вардошта, инҷа оша успед накама дӯстони азиз. Алка вардоштесан. Ман то камераи оша гирифтам тамом. Дар инҷа боша дӯстони азиз, рӯзи 22 мартай. И видео ҳар ҷо парак шидагиянд. Фирдавсҷон чӣ хеле ки як суратча бонда будам. Дерраждени дошт, кам тарак одди як тари ами семени хидмоткардагӣ дӯстони азиз. Худо ба шукронаш бачаҷони ман 9 сола шид дӯстони азиз. Хеле намахел. Инҷа ами се марака фақат дастархон буданд. Ишон додам дӯстони азиз. Дар ҷам хел самбуса кардам. Гӯшбирён кам ба бачаҷон ман. Хеле намахел. Гӯшбирён ё овбирён мегем. Ҳар кас ҳар хел мега. Бачаки ман 9 сола шид. Иншоалло худо умраша дароз куна. Умри пурбаракат. Чумта бачакои мара бачаи калон шаванд худоҷон. Бачаи баақл, баномусу бачаи хуб шаванд худованд. Хеле намахел дӯстони азиз, видеои мо дар аминҷа ба охир мерасад. Хеле дар паноҳи Аллоҳ бошед.